салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, ман бриллиантовый мастер ширкати атомӣ хосият ҳастам ва имрӯз шумода кор дар ширкати атомиро пешниҳод мекунем. Ширкати атомӣ яке аз беҳтарин ширкатҳое ҳастанд ки маркетинг планаш хела осон ва фаҳмо бигем соддаҳай. Дар ин ширкат дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ ва 2 нафар адатак регистратсия карда маошда мебурӣ. Дар дигар ширкатҳо дӯстони азиз ҳар моҳ харид барои регистратсия пул даркорай. Расходи зиёд мекунен ва доход мегирӣ. Дар инҷа расходи кам мекунӣ ва доход мегирӣ. Барои ҳамкорӣ рақамҳои мода бинависед, мо кора шумода ройгон меомӯзонем. Командаи мода зиёд занҳои хонашин ҳастанд ки дар хона шишта маоши калон кор мекунанд. Рақамҳои мо дӯстони азиз 919 64 99. Агар хоҳем ки ҳам маҳсулоти беҳтарин ва маошҳои нағз гирен, ҳатман ба мо нависед. Дӯстони азиз, шумо тасаввур мекунед ирӯзҳои дигими январе мо ҳама бегуноҳота падарка кардам, ҷианои худам аёдам биромада. Ҳамин рӯз мегӯям ви мо аёда падарка накардем. Акози анҷа бигирем бирем. Дӯстони азиз, дигими январ мо биромадем Берн ёлка. Рӯзи маъне надорад, ки мо шаб вақт надорем. Ав кунҷи дунё центр биёем. Гуфтем эха биё ёлка бирем. Нака ёлка овардем. Кӯдакое ки бедор буданд. Чӯ потака ҷала мемонӣ? Ту охунум пош каҷала мондаста. инҷа шаб бояд биёй, хушрӯ боша. Рӯзида маъне надорад. Светомузика короче. На ёлочка. Дӯстони азиз, душ ҳалтидай. На ёлкаи мо 2004 омадаем. 2004, 2014, 2034. Духтарако, соли 90 ма баклава со сливками гирифта будам. Аёдам биромада дар кунҷи холодильник. Акозира мехӯрем. Тортои соли нави мондиянд. Хеле ки гуфтум 2 торт худам харида будам. Якта типа медовый, ята птичье молоко, ята манижа овард, ята Марьям. Ира ма харида будам. Инаи торта мода манижа овард. Ира оли мо даже нахӯрдем. Торти птичье молоко, торти плам-плам-плампа. Короче, торти Марьям тамом шуд. Торти Марьяма 1 минута хӯрдам, бовар мекунед. ҳамада торти Марьям маҳкул шуд домашний. Духтарако, саҳар қати офис омадам, ини набора гирифтам. Ин набора худам да заказ карда будам. Ма да ёдтон аст протеиновый шампун гирифта будам. Моҳома бисёр краска мекунам, мерехтам. Хулоса ҳамин як курс ҳамаи ҳамуро тамом кардам. Моҳом действительно ғавз шуд. Даже администратор мегӯяд пахусият мошмо ғавз шуда. Гуфтам ҳо анаку люксовый бо наборша гирифтам. Ами абсолют духтаро линейкаи люксовый, ай фаҳмиден? Беҳад чизои зуруш. Баъд нами абсолют дар ҳамон ҷое ки духӯёи Шанел, ама люксовый косметика меброя, ҳамҷо да истеҳсол мешавам. Хулоса дар инҷа 3 чия: шампун, кондитсионер ва маска. Як гала вақт да мебарад. Он шампунош умуман ҳамаш ами ваянда 1 литран, 1/2 литран беҳад зиёд мебаранд. Ана кам масрафанда бисёр хаф мекунад. Бальзамша 10 бор намеша, ки ами як бори қар мекунӣ, уже чиша мебинӣ результатша. Так что духтаро ягонтатон ай ҳами заказ кардани боше. ватсапҳои мада бинависе. Ма да телефоном наметонам да ози ваем рӯи экран номер монда, не ки ватсапом да бинависе. Ин на заказа, барои ки қиматай ҳар касам заказ намекуна. Касе ки хича дӯст медора, мехоҳа моҳош хушрӯ боша ё ки беҳад моҳош мереза. баъд як чиз дига ки ира хушрӯ истифода бурдан дар кор. Ҳама чиша истифода баъд тане ки шампунш қати як рӯз шӯ, як рӯз балзам, як рӯз маска, ҳамаша бояд якҷоя бикунӣ ки результатша бибинӣ. Ана ма саҳар қати офис омадам. дӯстои азиз, ана мо чӣ карданем? Ҳозир ма бояд барги махирски бирам. ирӯз бо мора ош файрод кардиянд. хулоса як гала гапу кор. дӯстон, ма шумо да нишон надода будам, ёлкаи сиёмара я нишон дода будам. бо иҷада конкурси детский буд, сураткашӣ.
نگاه کنه آقا خوشو کشیدیم که این خیلی کما میتونیم کشیده داره مکتبیم تموم آنوای یکم جا گرفته دویم جا سیم جا نگاه کنه торговый центр کشیدیم даже عزیزی را بینید چه خوش من اینجا رکلام فابریک کردنیه اینجا خوش Соня Зизи на мама de baby кати. İyice şuysuz. Hay kadar monster aziz. Hay kadar doğru. Sveto gironişti. Yolka gironaştı. бади ош бади ҳамаи ҳамиқа кор бо мо офис омадем кор кунем як гала кор дорем ҷама нижада бартер овардем клубника нигоҳ кунед чӣ хушрӯй нами сирхако чиян короче я нам украшения кадям бойнаи чунчи дига холоса яке мо бояд кор кунем сах кор кунем духтарако барои заказои шампун касоне ки дар душанбе ҳастем метавонед ватсапи мада бинависе заказ мекунем як ҳафтада мерава мерасад нигоҳ кунед шампуни бологӣ линейкаи абсолюта сета чиз дора баъд ина хербл ҳастай шампун қатина кондитсионериш инаи скалп кея ҳастай и медонай айчиай и барои пӯсти сара лечебнияй бигема мешавада ба ай ҳама поён шампуне ки барои на ранги сари макраска ломки волосы уже ай фен ай бисёр краска кунӣ обесветка кунӣ уже ҷабр дидаги ай моҳотон анами охиронгишай хулоса шампунош ҳамаш беҳтаринай мо ҳозир заказ барои шампун гирифтестем духтаро и хеле неста ки биёяш мода бираса ба пулша бицед барои заказ шумо бояд полная оплата кунед мо одамои греза нестем заказтон расид доставка душанбеда бошед беғарз ай 7-8 километр мебарем мерасонемтон